салом алейкум ҳамёрон азиз, аъзоини гурӯҳи ангур ва боғ. имрӯз 24 апрели соли 2024 мебошад. қарор дорам дар боғи худам дар деҳаи чорбоғи ноҳияи варзоб ва ба шумо нишон медиҳам ҳамин касали бодомо. бодоми мо касал набуд. ҳамин боға мо як се рӯз пеш дору задагӣ будем. фаромӯш кардем ки ҳамин бодомо дору занад. имрӯз мебинам умуман ғарқи касал аст ва ҳамин касалро мехоҳам ба шумо нишон диҳам. ана баргош тоб хӯрдагӣ, ҳама ҷинҷак задагӣ, ин касал, инро мо бояд ҳатман табобат кунем. ва боз ким чӣ хеле ҳашарот ҳам аст. мана ҳамин урӯи барга мебинед. як ҳашари сиёҳаку метобад наметобад. ана вале ҳашаротам дора. навгашт сода будам иҷда чаро карда гашта будам. як бодомак аст, бечора бодомам касал. бо мана инҷа шира буровардагӣ, мана инам касал. мана ҳама ин касала. мо ҳозир ина чӣ дору мезанем? мо ҳозир ина доруи хорус ва моспилан мезанем. хорус ба муқобили ана ҳамин ҷинҷакзадаиҳо, моспилан ба муқобили ҳашаратҳояш. дар зарфи 20 литра мо 6 грамм хорус гуфтам, бахшиш, скор. дар зарфи 20 литра 6 грамм скор меандозем ва 2 қошуқ моспилан ва ана ҳамин касалиҳои дидеда касалиҳои бодомро мо табобат мекунем. ҳамин бодом бисёр бастагӣ буд, хунук назад гулоша баста буд, пури бодом буд. намедонам куҷо шудам. чӣ ба рехтан, барои чӣ рехтан, ягон кас хӯрдми ина намедонам. ин зардолу нест ки ягон кас хӯрад, ина намедонам куҷо рехт. якта ҳамн касалӣ дидам, якти дига инҷа дидам, бо якти дида ҳамҷа куҷо дидам, бо мева тамом 2 мева дидам ки ҳавояшам агар то охира намемонад амбоҳо на якти дига бо ман як мева. ҳозир ман нишон медиҳам чӣ дору аст скору, чӣ дору аст моспилан. хулоси гап ҳамина моспилан скор хати мезанем, мешӯем. скор гуфта мо анами дорам мегем 3 грамм барои 10 литр об аз магазини акаи Қори Шарофиддин харидорӣ кардем, зелёни бозор, кӯчаи Чехов. мана ин оригинал фирмаи Сингента. ҳамин барои 1 тонна об 250 миллиграмм, ана 400 сомонӣ. шумо агар равед аз номи ман гап занед, шумо бо арзон мекунад. гӯед ки мона Искандаров ки аз гурӯҳи ангур ва боғ ҳатман скидка мекунад. скор, мана скоре 250 Сингента, ин оригиналаш да. баромадаш мана соли 2024 январи 2024 будааст. ин свежи, ин 1 тонна да ман да 2-3 сол да басаин. 3 грамм да 10 литр об, ин ниҳоят расходуш камай. 3 грамм як даҳани баклашкаи майдаам 3 грамм мебурояд. шприци 3 грамма хати якта аз ин меандозе дар 10 литр об ва як қошуқ ошхӯрӣ хӯрухӯрӣ моспилан меандозе. ин системни дору мана ҳамин ҳашаротҳоам мекушад. дидед сурат мана шубушкаку, малаху, кайкаку, ҳама кирму, мана ҳаминҳо ҳамаша мекушад. ин моспилан мана ҳамин чизҳоя ҳамаша мекушад. мана ҳаминҳо ҳамаша мекушад. жук пук ҳама ҳичи намемонад. ин бисёр доруи зурада системни, яъне ки системни ҳаста контактни. системни контактни чӣ фарқе дорад? системниш ин бошад агар дар барг ки расид чанд рӯз таъсир мекунад, ҳашарот ки барга хурд мемурад. контактни бошад, то дар бадани ҳамун ҳашарот нарасад, ҳашарот намемурад. ҳашарот дар баданаш расид тезтар мемурад. ана ин ду дору барои касали, ин топас барои анам касале ки барго ҷинҷ мезанад дар шафтолҳо, дар ноку, дар бодом, ин аст. ва ин моспилан барои ҳашаротҳо. ва ҳозир касали зардолуро нишон медиҳам ки ҳамин доруҳоро дар зардолу ҳам мезанем, дар нок ҳам мезанем, дар себ ҳам мезанем, ҳама чида мезанем. мана ин дарахти зардолу, мана бинед ҳама шикофай, ҳамаи ин барго сурохай, дидед? ино ҳама касал, ҳама касал. мебинед? ана бояд набошад. ягонта барги соз намеёбем мо. лоақал ягонта ёбам мегум намеёбам. ана ҳама касал.
mana yakta mayda budaست. Anam خیلی باید باشد برگ شما. anam خیلی تازه باشد. لیکن anam با یک دیگه گفتم از من به شما نشون دادم anam برگ باید این خیلی باشد. تازه خوش باشد. لیکن این پوری کسال من در همه کسال من لیاز اومدگی اینجا ده همه اینا از ما باز با هم سکور میزنیم. اینم برگش همونجا همون خیلی نوکش تاب خوردگی. او درونت ببینید ده. انا دیدید؟ انا باش خشک شده است حتی منو ببینید. همین صلاح حیات تلفن کن. حالا همجوران عزیز ما زردالو رو نیست حاضر با همین سکور و مسپلان میشوییم. تکرار میکنم همین سکور بسیار دوری یونیورسالی هست. نوک رو میزنید، سیب رو میزنید، زردالو رو میزنید، بادام رو میزنید، مسپلانش هم همین خیلی. یعنی که در 10 لیتر آب 3 گرم از این میاندازید و یک قاشق از وی میاندازید در 10 لیتر آب. بعد میشوید. اکنون خیلی در بوچکه انداختن و شستنش من نشونم تیم میوزیر. در کار نبوده که اون از ظرفی ما در قفای ماشین است. اون دو روزانه که برقی همون 2 روزانه قطعی میشویم. تمام. هم درون عزیز و طرفش نشونم میتم عقل همه میگرفتگیست. در پانه خدا باشید.